ба шумо дуруд мегӯям дӯстони гиромӣ. Авқоти охир мо дар саҳифаи ютубии худ бо сабабҳои гуногун натавонистем ки навор гузорем. Аз шумо узр мепурсам, онҳое ки эътиқод ба мо ва ба шабакаи мо доранд. аммо мутмаин бошед ки ман дер ҳам бошад барои шумо як наворҳои хуб дур аз ҳарзагӯию беҳудагӯӣ бароятон пешниҳод мекунам. Чанд рӯзи охир як китоби бисёр хурд аммо дорои мазмуни баландро ман мутолиа кардам. Ҳарчанд дар саҳифаи аввали ин китоб навишта шудааст ки ин қисса барои насли навро аз ҷиҳати омӯзиши ҳаёт ва васеъ гардидани ҷаҳонбинии онҳо дастури муфид мебошад. Аммо ман ба ин чиз метавонам бигӯям ки розӣ ҳам нестам, чун ин китоб на танҳо барои насли навро аст, балки барои ҷавонон ва ҷавонмардҳо низ тавсия дода мешавад бихӯранд, барои ин ки дар ин қисса воқеан ба масъалаҳои мубрами ҳаёт назар кардааст. вақте ки шумо ин китобро мутолиа мекунед, бовар кунед дар вуҷудатон агар як эҳсоси китобдӯстдориро дошта бошед, дар вуҷудатон як чизе пайдо мешавад ки аввал чӣ тавр мубориза бурдан, чӣ тавр аз ҳадафи худ даст накашидан, чӣ тавр як нафар метавонад ки барои ба мақсади худаш расидан то ба фарҷом мубориза бебарад, чӣ тавр як нафар метавонад ки аз мушкилтарин, аз як муҳити палиде ки ҳамагӣ бар зидди мутолиа ҳастанд, ҳамагӣ бар зидди хондан ҳастанд, ҳамагӣ бар зидди ободӣ ҳастанд ва як кас агар кӯшиши обод кардан кунанд дар баробаре ки ба ӯ кӯмак намекунанд, боз халал мерасонанд ки ӯ чизеро обод накунад. умуман дар як атрофе ки ҳамагӣ бар зидди шумо ҳастанд, аксарият бар зидди шумо ҳастанд, аз унҷо чӣ тавр баромадан ва худро нишон додан хеле китоби муфид ҳам ҳаст. дар умум муносибати инсон бо одаму олам дар инҷа нишон дода мешавад, муборизаи ҷовидонаи бадию некӣ ва аз ҳама муҳимаш бо сабки хеле содаю фасеҳ нигошта шудааст. ин китоби нахустин устод Чингиз Айтматов мебошад. албатта ман ин китобро дар замони хонандаи мактаб будан як маротиба мутолиа карда будем, аммо ҳамон вақт фақат ҳамон қисмати муҳаббат, ишқу ошиқияш як кам дар ёд мондак, дигар тамом. дар замони донишҷӯӣ як сарсарӣ мутолиа кардем, аммо имрӯз вақте ки ман онро мутолиа кардам, шакли мутолиае ки ин китобро ман кардам бароятон мегӯям. дар роҳ дар дохили мошин ҳамагӣ дар зарфи як чанд рӯз, вақте ки ман ба корхона мерафтам, меомадам, дар ҳамон дохили нахлиёт мутолиааш кардам. аммо имрӯз гуфтам ку як дарк тамоман дигар аст. он ишқу муҳаббату дигар ин мавзӯи алоҳида, аммо чӣ тавр инсон метавонад ки дар зиндагиаш ҳадафи муайян гузорад ва тамоми мушкилиҳоро бартараф кунад ва билохира ба орзуи худ барасад. ҳамин китобро як маротиба мутолиа кунед. дар ин ҷо сабку услубаш то ҳадде содаву осон аст ки ҳама мефаҳмад. Ягон нафаре нест ки дар ин ҷо гумон мекунам ҳамон нафарони китобдӯстдорро дар назар дорам. Албатта мо бигӯянд ки масалан фалон як калима аст, ҷумла аст ё ибораи онро мо нафаҳмидем ва бароямон луғат лозим шуд. На, ин гуна нест. шумо бо як маротиба мутолиаи бодиққат мефаҳмед чанд чизҳоро метавонед дарк бикунед. ба ҳадаф расидан аст, мотиватсия додан аст, мутолиаи китоб аст, чаро духтар бояд бихонад, хусусан духтар бояд бихонад ё ин ки нахонад, чӣ тавр омӯзгор ба касби худаш бояд фидоӣ бошад, чӣ тавр инсонҳои палиде ҳастанд ки сину солашон ба як ҷо расидааст, аммо ба духтарҳои ноболиғ муносибатҳои гуногун мекунанд ва онҳое ҳастанд ки масалан дар мисоли падару модар ё ки бибию бобо намехоҳанд ки фарзандони худашон дар мактаб бихонанд. мардум чӣ хел намехоҳанд ки як ҷо обод шавад, вақте ки як нафар мехоҳад чизеро бунёд кунад, як кӯшиши обод кардан мекунад, дар баробари оне ки ёрдам кардан намехоҳанд, боз халал мерасонанд ки ҳамон чиз ҳамон ҷо обод нашавад ва даҳҳо чизҳои дигар аст ки шумо аз ин китоб метавонед барои худатон бигиред. ин китобро бароятон тавсия медиҳам. ҳамагӣ дар зарфи шояд як рӯз ё як нишастан метавонед ки мутолиа кунед. ин китобро ман дар ҳамон ҷо мутолиа кардам. дар ин китоб ҳамагӣ дар як рӯз ё як нишастан метавонед ки мутолиа кунед. дар ин китоб ҳамагӣ дар як рӯз ё як нишастан метавонед ки мутолиа кунед.
баротон барор ва комёбӣ мехоҳам. Бигзор ки ҳама вақт бо китоб бошед. Онҳое ки мегӯянд бе китоб ҳам мешавад, дурӯғи маҳз аст. Падруд то дурудҳои дигар.